لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا أني بذلك حزت غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا. ассалому алайкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ма. тарзи тайёр намудани пироги себиро барои шумо нишон медиҳам. пироги резонаки бо лаззат бо мо бошен. дар ин ҷо ба мо лозимай маргарин 200 грамм маргарин, 2 дона тухм, 600 грамм орд, каме намак, шакар 180 грамм, ай ҳами 1 пиёла камтара камай 1 пиёла пур не пиёлаи майда боша 1 пиёла пур. ина духтаро аввал тухму шакара бо миксер каме намақати лат мезанем. ана михел сафед ки шуд. маргарини дар ҳарорати хона мондагӣ мулоим шударо ҳамроҳ мекунем, бо миксер лат мезанем. хоҳем дар микроволновка як бор топтиен камтар бо мулоимтар шава. ман як борам хел кардам, мулоимтара ки хушрӯ шуд. баъд ҳамроҳ мекунем орда. орд 600 грамм духтаро, стаканои 300 грамма дута пур орд. и орди иҷа каме зиёд боша духтаро, шумо натарсен. и бисквит нестай ки шуморо падвадид куна. и писочни тестай ками кад бо камтари дига намихел ҳамроҳ мекунем. ҳамагӣ 600 граммай дар рецептиш орд. як қошиқи калон разрахили тил дора, як пачкаи 10 грамма разрахили тил дора. баъд ира крошка мекунем духтаро, хамир намешӯрем. ҳозир нигоҳ кунен, орде ки камтар буд бо каме дига ма орд ҳамроҳ кардам. ба мисли крошка ҷудо-ҷудош мекунам, тайёр мемонам. дар холодильник мемонем 20 дақиқа меистад то мо тайёр кардани начинкаша дар холодильник мемонемш. аввал хамира тайёр карда мемонем. баъд шурӯъ мекунем ба начинкаш. пироги осонай ҳам хе ба маззаи духтаро тайёр кунем, пушаймон намешавед. инам хе мешава. тайёр мекунем начинкаша. себ фарқ надорад, чӣ намуди себи дошта бошен истифода барен. ман себи самаринкара истифода бурдистам, барое ки бениҳоят сочния ҳам бо лаззатай ҳами себ. намихел бо шакли чоркунҷа реза мекунем себа. чанд қай миқдоре ки себ шумода лозим боша бисёр пирог калон кунен, бисёр бигирен. ҳами қама гирифтаги я 8 дона себ буд, хушрӯ расидак беҳад бамазза шуд. агар ки хоҳем ки камтар кунен ҳами пирога, шумо маҳсулотша ними порси ҳамира гирен. ҳами кардаги мара нимша гирен. агар бисёр хоҳед чени нима бигирен. як листи средни мешава. духтаро мехоҳен ки маош гирен, мехоҳен ки ҳар ҳафтаина маош гирен, ҳар рӯза доход дошта бошен. кори беҳтарине ки бар ҳамаи мо занҳо ин шанс додагия ширкати атомия. ман мехоҳам ки шумодам хали корои нағза пешниҳод кунам ки шуморам кор кунен. 6 моҳ як бор харид мекунен. танҳо 2 одам мебарен, одами шумо одам мебара, структура калон мешавад. дар ин ширкат тамоми намуди кремҳо, мазҳо, витаминҳо дида мешавад. шампунҳо дора барои мӯи сара барқарор кардан, витаминҳо дора организма ба қувват кардан, иммунитета баланд бардоштан. ҳамин намуди витамини хемохем дора духтаро, ҳамин хел организма ба қувват мекуна, иммунитета баланд мекунад. дар ин ширкат ки кор мекунен, маҳсулотҳои бениҳоят хубша харидорӣ мекунен. ба як хештабор шинос дугона тавсия медиҳен. метавонен ки шумо аз мағоза харидорӣ накунен, аз аптека нагирен витаминҳоро, аз ҳамин ширкат харидорӣ кунен ва кортона пеш барен, ҳама оштон метия. бениҳоят хубай духтаро. дар номерои рӯи экран муроҷиат кунем. саида коркуни атомия шумода кӯмак мерасона, шуморо ёд метия. аввал меомӯзона кора, ҳамроҳи худаш кор мекуне. духтаро бекор нашинед. дар хона ки ҳар ҷо корҳое ки азобай, ина барои занҳо шансҳои беҳтаринае ки дар хона мешинен, хонаи гармак бо ҳамроҳи фарзандо кора пеш мебарен. номерои рӯи экранда муроҷиат кунен, кор кунен. карамел тайёр мекунем духтаро барои начинкаи даруни пирогмон. шакар 240 грамм, 1 пиёла пур шакарай. карамел бори об мешава. бинен ҳозир ба мисли карамел мешава. анам хел обуш мекунем.
ҳамроҳ мекунем. Баъд себое ки реза кардагем бо шакли чоркунҷа якҷоя мекунем. ина бинен духтаро ҳамин хел об мешава худаш. бениҳоят начинкаш бамаза мешава. вақте ки об мешава ҳамроҳ мекунем сливични масла. 80 грамм сливични масла ҳамроҳ кардам. ана михел об шуд. ҳамроҳ мекунем ози сливични масларо мекобем, об мешавад. сливични масларам дар гармӣ об мешавад, карамел тайёр мешавад. боз ҳамроҳ мекунем себ, чормағз ва ванилин. корица агар хоҳен таъмаш маъқултон боша ҳамроҳ кунед. ма корица уқа истифода намебарам духтаро, барое ки на он қадар маъқулай. ма ҳамроҳ накардам. шумо ки маъқултон боша ҳамроҳ кунед, ҳеҷ гап надора. ба маза мекуна, баъзи ода маъқул мешавад. ана михел ҳамроҳ мекунем себора, мекобем аллакай. баъде ки ҳамаи маҳсулоташа якҷоя кардем, 200 грамм чормағзай, ина ванилинам ҳамроҳ кардам, мекоҳем плитара мекушам дар гармӣ. ҳаму 5 дақиқаи дига меиста, тамом тайёр мешава карамел. аллакай тайёр шуд. мекушем шайна мехе места бинед дар гармиш истодагия плита дер хунук мешава ко. аллакай тайёр шуд. дар листи 31 сантиметр ба 33 сантиметрай мегирем хамирмона, ҳами тестае ки умоч кардем, крошка кардем, ду тақсимаш мекунем. як қисмша дар поёни лист мемонем. ам хел ба қошиқ сахт ҷуқида ба мисли пресс, хел ранги пресс мекунем. дигари қисмша барое ки аз холодильник баровардагем камтар хунукай. ҳозир вақти бисёрина прессш кардем чӣ хел шуд? мулоим шуд. боқимондаи хамирро баъди начинка бо крошкара дар болош мепошем. духтаро, ман начинкара ҳамаша ҳамроҳ кардам, фақат камтар соки ҳами себ баромада буд, сокша ҳамроҳ накардам. барое ки ҳоли худаш дарунаш бо вақти пухтанда сокш меброя. дар ҳарорати 180 градус мепазад. раҳмат духтаро барои дастгирӣ, барои суханҳои хуб. лайкро фаромӯш накунед, ҳатман лайка бимонед. видеоҳои мо паҳн мешавад, падилица мешавад, то як бонуи дигарам аз рецептҳои мо бохабар бошанд. ҳам вақте ки просмотр бисёр шуд, мо тез барои шумо навор мекунем. кӯшиш мекунам ки боз ҳамхе рецептҳои беҳтарина барои шумо пешкаш кунам. то тилоранг шуданаш духтаро. ина тилоранг шуд, аллакай пухтагия бисёри бад наместа дар духовка. худаш маълум меша ки пухтагия ба мисли ҳамхе тилоранг шуд. гирифтам, хунук шуд. баъди хунук шудан пошидам сахарни пудрара. болош ҳамхе мепошем, бо як намуди дигар мегирад. ду кусокша аллакай буридам, барои кӯдакон мактаб рафтиста будан хӯрдан. тайёр шуда буд. ина духтаро ҳами хел бамазза мешава. бовар кунед дарунашда начинкаи бамазза, карамел, чормағз, аҷоибот, пироги болаззатай. рецептша ҳам бо менависам дар описании кадомида дар кор боша. осонакай, кам расходай. ба фикрам ҳозир хонаи ҳамада ҳами себам астай, чормағзам астай, сливични маслара, маргаринам ёфта мешава. духтаро, як рӯзи дигар буд самбуса тайёр кардам. самбусаи кадугӣ бо гӯшти реза, бо равғани думба. ҳамаша реза кардам. мурч приправа кардам, зира, приправаи универсальни мусрахак. баъд золаша ҳами об, намак, орд гирифтам. сахти баъд нашӯридам, систак шӯридам. тинук мекунем, рӯ мегира, тинук мекунем, равғани гов алейна мекунем. самбусаҳои бениҳоят бомазза мешава. рецептш бисёрай дар канал духтаро. кам тарак навор кардам. духтаро, ини хали заказ карда будам. ёро ай Россия овардам. Ай я твое средство для всего. И очиститель ҳам либоса сафед мекуна, ҳамаи чида мешавад. ҳатто мешавад дегам ба ҳами тоза кунӣ. ёро нав овардам, гирифтам. Ай мои ребитам гирифтам. ирам барои намисли либосои сафед, безопасен для детей, либосои кӯдак дам. ина Россия будагиҳои ҳами бигирен, чизотона сафед кунен. ягон чи доғ задагия, ягон либосои рӯбашкои мактабишона барои сафед кардан ма заказ кардам, овардам. неки намедонам чанд сими ғалт дад ма.
обши пул рӯй кардем, як бора чизомона рӯй кардам. Нав расид, як моҳ пеш буд. Нав оварданша. И қати дидам ҳатто дег да мереза. Хел дая деги пуштошон зарч дагира мемона тоза мекардаем. Ам ранги азелит борю намедонам не ки и пустои дега мехрошида боша. Барои ки азелит чихеле хакилёнкай дега меравона. Эра намедонам. Ба ҳар ҳол барои либос ма гирифтам ёра. Либосои кӯдакода явай мекунам. Проба мекунам ки чихе меша. Баъд шумо да мегум лекин бисёр одамо эра таъриф мекунанд. Мойребит ишам бо як намуди дига изиклин вайшам таъриф мекунанд. Агар Россияда бошем бигирен и варианти беҳтаринай. Уҷода дарёфт карданаш осоне. Тоҷикистонда хеле чизора редки сайтода мойреби ча меёви тамом. Лекин ҳамаи сайт бо ҳама надора. Як ҳеҷода меёви. Вайш қинайда ёфтанаш. Иҷа ҳамроҳи мардак рафтестем. Дахтаро бозори Корвон рафтестам. Ҳами хел ҳаво хушрӯ кадай. Ҳаво баҳорӣ 15 градус гарм. Беҳад хушрӯ. Якҷоя рафтестем. Камтар кор дорем бозорда. Дахтаро раҳмат ки дастгирӣ мекунем. Раҳмат то охири видеоро тамошо мекунем. Дахтаро телеграм канал дорум. Силкаша дар поёни навор дар комментария закрепит мекунам. Дар оин дар телеграм канал ҳаррӯза ҳамаи гапу чап ҳастай дар уҷа. Боз группаи чахчах дорум. Ҳамҷа метонед шумо ягон савол тиҳен, ҳам суҳбат шавен. Ма ҳама вақт ҳаррӯза ҷавобтон метим дар уҷа. Дахтаро раҳмати калон барои дастгириҳотон. Худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед. Наворои ватан баҳри шумо ҳамватанони азиз ки дур аз ватанен. Барои шумо бо кӯшиш мекунам кам камаки навор кунам аз ватан тамошо кунед. شكرا لك ربي حمدا لك ربي أحييت روحي وأنرت قلبي شكرا لك ربي حمدا لك ربي أحييت روحي وأنرت قلبي وهبتني لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا يا خالقي وهبتني لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا يا خالقي إنني سعيد عشت من جديد لفعل ما أريد باسمك قيومي أصحو من نومي بك يحلو يومي يحلو يومي وهبتني لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا